моҳи август барои Сафармо Давлатова сокини ноҳияи Рӯдакӣ ва модари ду фарзанд серхарҷу пурташвиш аст. Мегӯяд барои омода кардан як фарзандаш ба таҳсил тақрибан 500 сомонӣ лозим аст. Ин зан нияти ба бозор рафтанро доштааст, вале аз мактаб ба ӯ гуфтанд аз ярмарка либос харидорӣ кунад. Мята гирифтим, барои чекиш ята гирифтим барои мактаб тамом. Документ ҳамаша туғри кардем, ё чеки мактаб мебири, ё текстила ба кӯдака қабул мекунем. намояндагони Вазорати Маориф ва илми Тоҷикистон чунин талаботро ғайриқонунӣ донистанд. Вазорати Маориф чанд сол аз боз гуфта истодааст ки дар мактаб хариду фурӯши либоси мактаби ман дар умум муаллим мактаб объекти хариду фурӯши либос набояд бошад. бо наздик шудани соли хониш мақомот дар чанд гӯшаи шаҳри Душанбе ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ ташкил намуда эълон карданд ки нархҳо дар ярмаркаҳо нисбат ба бозор арзонтар аст. агар аз тафовут нисбат ба нархи бозору иттиҳодияи насоҷӣ мубинем дар муайян мешавад ки 25, 35, 40% нисбатан арзон ба бозор ва фурӯш монда шудааст. вале волидон мегӯянд арзиши либоси мактабӣ ҳамон тавре ки дар бозор гарон шудааст дар ярмаркаҳо низ қимат буда тафовути зиёдеро намебинанд. одамое ҳастанд ки чанд таи доранд ин ранги банда сета чорта ака гуфтан ярмарка чем бозор на арзонтарай ҳамин дар ярмарка мешава охир ака гуфтем бё ясама арзон шава бояд тигаш намеяд чи дига шава. иқтисоддонҳо мегӯянд дар умум нархи либоси мактабӣ дар кишвар гарон аст ва ҳангоми муқаррар намудани нарх дастмозд ва ё маоши хонаводаҳо ба назар гирифта намешавад. ارزش اصلی مال ممکن یک سامان باشد در این میمانند ارزش ممکن 10 سامان میمانند اما آشه که بیواسطه مثلا پدر و مادر یا که مثلا آن طبقه های کم بداهتی که هستند چندان قدرتی امکانیتی مثلا خریداری کردن آن را ندارند در این زمان. аз соли 2007 дар мактабҳои Тоҷикистон либоси ягонаи мактабӣ ҷорӣ шудааст. дар аввал волидон ҳаққи интихоби либос барои фарзандонро доштанд ва онро асосан аз бозор мегирифтанд. аммо солҳои охир аз волидон талаб шудааст ки либосҳоро аз ширкатҳои ватанӣ бигиранд. гоҳе ҳатто ин ширкатҳо ном ба ном ҳатмӣ мешаванд. ҳомиёни ҳуқуқ борҳо инро як нав поймоли ҳуқуқи сокинон ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ бизнеси мансабдорони муайян донистаанд.